салом дӯстон, Лигаи Чемпионҳо ҳамеша ид аст. Ин ҷашн дишаб ба мо боз 8 бозиро дар 4 гурӯҳи аввал тақдим намуд. Аз ин байн 2 бозӣ пештар аз дигарон ва 6 бозӣ дар як вақту соат баргузор шуданд. 2 бозие ки пештар аз дигарон оғоз ёфтанд, рақобатҳои гурӯҳи А ба ҳисоб мерафтанд. Дар ин дидор соҳибони 2 рӯйхати даври якашниҳои Лигаи Чемпионҳо маълум буданд. Биёед ба тафсил дар бораи ҳамаи бозиҳо гап мезанем. қаблан ҳамон чизеро ки ҳамеша аз шумо хоҳиш мекардам, бори дигар такрор хоҳам кард. Ба канал подписатсия карда این ویدیو رو برای پنج شدن با دیگران لایک مونید. برای پیشروی کار و بالام شدن صفت هر یک ویدیو این عمل شما کمک خواهد کرد. اگر ویدیو باز شنید ما باشد سر میکنیم. دوستان امروز آخرین بازی مرحله گروهی در لیگ چمپیون‌ها میگذرد و میفهمیم که کدام دستا با پلی آف میبرند و کدام دستا با این مسابقه بزرگ خیلی خوش میکنند. تماشای بازی رو با 1x میتونید جالب‌تر کنید. رجیستراسیای آسان، پر کردن مبلغ از تمام گوشه و کنار دنیا و کوفیشنت‌های بلند. ولی از آن مهم بونوس تا $100 در اولین پرداخت با پروموکد AMG 0777. همه معلومات در کامنتاریا. با همه موفقیت. ҳанӯз дар даври гузашта Манчестер Сити ва ПСЖ ду рӯйхатро моли худ карданд. Маълум буд ки англисҳо даври гурӯҳиро дар зинаи якум ва фаронсавиҳо дар мавқеи дуввум ба анҷом мерасонанд. Ангезаи асосии гурӯҳ рақобат барои зинаи севуми гурӯҳи А буд. Барои ин мавқеъ дастаҳои Лейпциг ва Брюге мубориза мебурданд. Лейпциг дар майдонаш бо Манчестер Сити ва Брюге дар сафар бо ПСЖ рақобат карданд. Гвардиола ба олмон ҳайати асосиро набурд. Барои футболбозони Лейпциг имконияти беҳтарин пайдо шуд ва онҳо бе сармураббӣ ба задани 2 гол даст ёфта рӯйхати даври азвии Лигаи Аврупоро моли худ карданд. Фаворити дигари ин мавқеъ дастаи Брюге дар Париж зеру забар шуд. Гарчанги Гвардиола ҳайати захиравиро ба майдон ворид накард, пас Почетино кули истороҳои шаҳри Парижро ба бозӣ овард. Дублҳои Месси ва Мбаппе ғалабаи калони парижиёро бо ҳисоби 4-1 таъмин намуданд. Манчестер Сити, ПСЖ, Лейпциг ва Брюге бо чунин тартиб дастаҳо дар ин гурӯҳ мавқеъ гирифтанд. Сити ва ПСЖ ба даври якашниҳои Лигаи Чемпионҳо, Лейпциг ба марҳилаи ҳазвии Лигаи Аврупо ва Брюге ба хонаи худ меравад. гурӯҳи Б-ро беҳуда гурӯҳи марг унвон накарда буданд. Аз ин гурӯҳ Ливерпул дар қарнҳои пеш аз милод рӯйхати зинаи якумро моли худ кард. Се дастаи дигар Милан, Атлетико ва Порто барои мавқеи дуввум бориза бурданд. Ҳар се даста пеш аз даври шашуми рақобатҳои гурӯҳӣ метавонистанд ҳам дар зинаи дуввум ва ҳам дар зинаи охирин даври гурӯҳиро ба анҷом расонанд. Имконияти беҳтарро дастаи Порто дошт, чунки ин тим як имтиёз бештар аз Милан ва Атлетико дошт ва дар зинаи дуввум мавқеъ гирифта буд. Бозии охирини гурӯҳиро даста дар майдони хонагии худ доир кард. Милан бошад дар Сан-Сиро бо ҳайати захиравии дастаи Ливерпул мубориза мебурд. таври бозӣ нишон дод ҳайати захиравии Ливерпул аз садрнишини серия А ҳеҷ камие надоштааст. Аз бозигарони асосӣ ба майдон танҳо Бекер, Салоҳ ва Мане ворид шуданд. Ориги ва Салоҳ ду голи Мерсайдҳоро ба ҳадаф расонда ба ягона голи Фикаё Томори ҷавоб гардонданд. Салоҳ дар мавсими ҷории футбол аллакай 20 гол дорад. Агар фаромӯш карда бошед, танҳо моҳи декабр ҷараён дорад. Мағлубияти расонироҳо маънои онро дошт ки тими мазкур ба ягон ҷо намеравад. Дар бозии дигари ин гурӯҳ дастаи Атлетико ба хотир овард ки замоне дар 3 сол 2 маротиба дар финали Лигаи Чемпионҳо бозӣ карда буд. Мадридиё ба ҳамаи мушкилиҳо назар наандохта 3 голро дар Драгау ба дарвозаи Порто равон карданд. Гризман, Корея ва Де Паул барои Симеоне чиптаи қисмати бавории Лигаи Чемпионҳоро тақдим карданд. Аз гурӯҳи Б Ливерпул ва Атлетико ба даври якашниҳои Лигаи Чемпионҳо баромаданд. Порто дар марҳилаи ҳазвии Лигаи Аврупо бозӣ мекунад. Милан бошад аз мусобиқаҳои аврупоӣ бенасиб мешавад. Дар гурӯҳи С қабл аз ин давр ҳамаи чиз маълум буд. Аякс ва Спортинг бо ишғоли 2 зинаи якум ба даври ҳазвии Лигаи Чемпионҳо баромада, Борусия Дормунд дар Лигаи Аврупо кори худро идома медиҳад. Бешикташ бо 0 имтиёз аз Аврупо меравад. Дар ин рӯз ҳамчун чанд бозии хеле сергол сурат гирифтанд. Аякс бар Спортинг бо ҳисоби 4-2 ва Борусия Дормунд бар Бешикташ бо натиҷаи 5-0 зафар ёфтанд. Холланд дар дақиқаи 63 ба майдон ворид шуда то дақиқаи 81 дубл кард. Киборг дар гурӯҳи Д танҳо як суол посух талаб мекард. Кадом клуби бузурги аврупоӣ бо ишғоли зинаи якум аз гурӯҳ мебарояд? Реал ё ин ки Интер? Пеш аз бозӣ дастаҳоро аз ҳам 2 хол ҷудо мекард. Дар ҳайати Мадридиё Бензима бозӣ карда натавонист. ӯ дар бозиҳои Ла Лига осеб бардошт. Дар мавқеи ӯ Лука Йович бозӣ кард. Шогирдони Анчелоти аз мавқеҳои холии хатти дифои рақиб хуб истифода карда дар дақиқаи 17 ҳисобро кушоданд. Муаллифи гол Кросс шуд. ӯ ба
зарбаи қавитарин дарвозаро рахна кард. Дар нимаи дуюм чанд имконияти хуби нератзуриҳо бенатиҷа ба анҷом расиданд. Мадридиҳо бошанд як голи дигарро бо кӯшиши Марко Асенсио ба ҳадаф расонданд. Асенсио баъд аз як дақиқаи ба майдон омаданаш бо усули хоси худ бо як зарбаи дарвозкӯб тӯбро ба гӯшаи болои дарвозаи Ханданович ворид кард. ҳамин тариқ аз гурӯҳи мазкур Реал бо дарёфти зинаи якум ба даври яккашниҳоӣ баромада Интер бо зинаи дуввум рохатро барояш таъмин кард. Дар бозии дигари ин гурӯҳ Шериф ва Шахтёр бозиро мусовӣ 1-1 анҷом доданд. Қаблан маълум буд ки дастаи Шериф роҳашро дар Лигаи Аврупо идома медиҳад. Левандовски баъд аз маросими ҷоизаи тӯби тилло андешаҳои худро баён намуд. Агар дар бораи эҳсосоти ман пурсон шавед, ман дар ҷавоб мегӯям ки ин ҳафта барои ман хеле душвор ҷараён гирифт. Ман пинҳон намекунам, хеле хавотир шудам. Бозӣ кардан хеле душвор буд. Ба ман эҳсосоти хурсандӣ намерасид. Хушбахт набудам, балки баръакс. Ман Мессиро эҳтиром мекунам. Ҳамагон аз сатҳу сифати бозии ӯ хабар доранд. Рақобат кардан бо чунин футболбоз барои ҷоизаи беҳтарин инфиродӣ бароям гувоҳи баланд будани сатҳи касбият ва футболбозиам мебошад. Ман инро қадр мекунам ва маҳз ҳамин чиз мояи ифтихори ман мебошад. Вале дар баробари ин ба муддати 2-3 рӯз ва бештар аз он хеле ғамгин будам. Хурсанд аз он шудам ки баъд аз маросими ҷоизаспорӣ мо дар миёни ҳафта бозӣ надоштем. Бо Месси суҳбат кардан душвор аст. Ман танҳо бо як забон суҳбат карда метавонам. Барои ҳамин мо танҳо суҳбати кӯтоҳе доштем. Ҳар яке аз мо диққати бештарро ба дӯстон ва оилаи худ равон мекардем. Барои ҳамин ҳамсуҳбат шудан бо Лео душвор буд, гуфт Левандовски дар суҳбат бо канал Спортвей. Тавре маълум аст, Месси баъд аз гирифтани ҷоиза аз минбари калон суханронӣ карда ишора намуд ки Левандовски бояд ҳатман тӯби тилло дошта бошад. Месси алахусус дар бораи соли 2020 ҳарф зад ки он сол бо сабаби коронавирус тӯби тилло тақдим карда нашуд. Левандовски дар мусоҳибааш ишора карда умед бар он баст ки Месси ин суханронро саймона ва таҳти дил иброз кард. Ба он дар ҳақиқат сахт расидааст. Аломовараш ин ки дар оянда дигар имкон пайдо намегардад. Левандовски бояд аввал ба ҷоми ҷаҳон рохат гирад ки ин хеле роҳи мушкил аст. Шумо бовар доред ки Левандовски дар оянда ин ҷоизаро ба даст оварда метавонад? Ҳатман фикрҳои худро дар комментария нависед. Ман метавонам дӯстон, боварӣ дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо буд мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай дӯстон, дар паноҳи Аллоҳ.